исоқҷон умаров яке аз довталаби боистеъдоди озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман дар ноҳияи вахш буд. ӯ аз рӯи наминаи анъанавӣ дар ин озмун довталаб гаштаю бо пешниҳоди шеъри маъмулу машҳури Боқӣ Раҳимзода оҳанги Шарофиддин Сайфиддинов назди аъзои ҳакамон ҳунару маҳорати худро нишон дод. имрӯз ман дар озмуни тоҷикистон ватани азизи ман иштирок намудам ва суруди республикаи манро пешкаш намудам ва ман тӯли як моҳ мешавад ки бо устодон ин сурудро машқ кардем, тамрин кардем ва пешкаши устодон гардондем. боварӣ дорам ки ба анамон устодон ин писанд меояд ва маро ба даври дигар мегузаронанд. бояд гуфт ки исоқҷон ягона ҷавони ҳунарманде набуд ки бо нишон додани истеъдоди овозхонии худ дар ин озмун ба аъзои ҳакамон ҳаққи интихоб намонду эшонро барои ба даври дигар роҳ доданаш маҷбур сохт. чун ба мисли вай довталабони зиёд дар ин ноҳия баҳри ғолибияту ба даврҳои баъдӣ гузаштан омодагӣ дидаю ҳозир гашта буданд ва ҳунари худро пешкаши ҳакамон гардониданд. ман бисёр хушҳол ҳастам ки чунин озмунҳоро барои мо ҷавонон ва наврасон пешкаш намуданд ки мо ҳунарҳои худро ба тариқи анамин озмуни тоҷикистон ватани азизимон пешкаш мекунем ва боз ҳам ҳамин тоҷикистони азизи худамонро дар арсаи байналмилалӣ боз баланд мегардонем. дар ин рӯз ҳар як довталаб бо навбат яке пайи дигаре ба минбар баромада аз рӯи номинатсияҳои озмуни мазкур ҳунарнамоӣ карданд. ҳар як иштирокчӣ талош мекард то бо нишон додани ҳунари овозхониву навозандагии худ ба даврҳои дигари озмун роҳ ёбанд. мо ба кӯшишу ғайрати ҷавонон оное ки бо як ҳавас дар ин озмун омаданд, ман имрӯз аз ноҳияи вахш дидан кардем та як 15 нафар буданд ки мо аз миёнаи онҳо як 6 нафарро ҷудо кардем ва мутаносибан ба онҳо ҷойҳои муайян аз якум, дуюм ва сеюм сазовор донистем. он ҷавонон, он наврасоне ки дар ин озмун иштирок мекунанд, маълум аст ки шавқу ҳаваси беандоза доранд ва ба умед ҳастем ки шояд чеҳраҳои нав пайдо шаванд. мақсади анҳамин озмун фестивалам тоҷикистон ватани азизи манам пайдо кардани чеҳраҳои нав, чӣ дар санъати мусиқӣ ва чӣ дар санъати тасвирӣ. воқеан ташкилу баргузор намудани чунин озмунҳо пеш аз ҳама дар кашфи истеъдодҳои нави соҳаи санъат, сайқал додану рушди ҳунари овозхониву навозандагӣ, зинда гардондани жанрҳои гуногуни касбӣ саҳми калон хоҳад гузошт. ин аст ки аъзои ҳакамон дар рафти баргузории озмун сахтгиру бомасъулият ҳастанд.